салом тамошобинон, хуш омадед ба канали мо. Влоги мо аз кухни оғоз мешавад. бенам нон кам, нон пазам гуфтам ва инҷа теста меса истифода бурдам. И вақти хамир кунем ҳама ҷош вай мешад, орд мешад, дарунош ҳама мехе орд мешад. Ман инҷа теста мес кор кардос якта зуволаи калон мегирад. Амехе хоҳӣ хлеб тайёр мекунад, хоҳӣ ҳамту тестава мемонӣ. Вақте ки хамир мерасад мегирӣ, баъд духовка мепазӣ. Ҳамин хел нағз зувола гирон нағз аралаш мекунад ки хамир хушрӯ мешад ва нонаша кунам, баъд нонаша пазам баъд нишон медиҳам. Ман ҳамин хел чағ замондос вақти тесташ ҳамту хамир карда доданаш ҳамагӣ 1 соат расиданаш ки ман инҷа 48 минут мондагӣ. Вақте ки уже хамир тайёр мешад, намедонам где-то 15-20 минут бо ҳамин ним соати дигар меистад ва ваяш спиралаш гирдашанда камтар гарм мешад. Хамир тез мерасад мобайни 1 соат, ба дрожжаш камакак бошадам. ҳаминаш удобне. ба ғайр аз хамир кардан ин теста мезба метавонед хлеб пазед, кулич, кекс, бисёр чизҳо мешавад пухта. Мана инҷанда ваяш ҳаст, чизеҳо пухта мешавад, ҳаминаш аст. Лекин инструксияш дар кор, китобаш ки ҳамон грамм ба грамм андохтан дар кор, барои ки намешад агар ҳамон ваяша инструксияша соблюдат накунед. Уже бегони шудост. Ман ужин ба ош тайёр кардосям. Гурунҷаша андохтам ва якбора духовка ва нон ҳаст. ҳозир дутта сета пухтам аллакай. Мана нонои хушрӯ омад, неки камтар намакаш баланд шудааст. Аллакай якташа нимташа мо хӯрдим, якта нона. Кӯдакон нағз мебинанд, нони гарма, ҳамин нони гарм шуд давида омадан, як бурдате гуфта нимташа адо кардим ва ана инҷа духовканда бо якта ҳаст. 4 шуд обши. нахӯд нест, ош бенахӯд шуд. Муроҷон бо мепурсад нахӯд гуфта, ё ки вообще ош намехӯрад, чунки нон ки сер шуд. Ина бинед ба як азобҳои барф об шудагӣ буд, лекин бо як дамба 1 соата мобайнаш ба ҳама ҷо сафед худи даромади зимистон бо ин барф боридост. Қариб охири апрел шудост, ҳолиам барф. Ана инҷа вай гузаштагӣ, турбаи оби гарм гузаштагӣ херост. Мана бинтон ба барф қиин вай мешад, тӯда мешад. Ана ҳамин хел. Хай чӣ кунем? Север чӣ кор кунем? Север тамошобинон, он шахсое ки кӯдакҳои майда доранд, вақте ки грипп мешад, чӣ хел кӯдакҳои майда биниша афшонда наметавонад, вале бояд афшонад. Мо вай мегирем, груша истифода мебарем, ё ин ки вай ҳаст ку респираторми, ё анехтараш аспиратор истифода мебарем, барое ки биниша тоза кунем, нағз нафас кашад. Гуфти рӯзҳо домашние условия, агар ҳамин чизҳо набошад бояд чӣ кор кунем, ман ҳозир ба шумо мегӯм. Ин растани гули хонагӣ, номаш каланхоя. Ҳамин хел якта баргаша 4 якаша мегирем ва ҳамин хел дурни марлими салфеткаи тозава меандозем ва мепечонем. ҳамин хел печонда сахт тоб метиҳем то ки обаш бурод. Ба мо 4-5 чакка обаш лозим аст, бисёр лозим нест. ана ҳамин хел ва
اینجا همگی 4 قطره شد. کمتر اگر کودک майда бошад об ҳамроҳ мекунем. مثلا ясмин 3 сола гузаштагӣ ман об ҳамроҳ намекунам. мехе пипеткаки кашида мегирам. ина ҳамин пипеткаки бинишба 1 чаккаги мана мехел мечакконед. агар хурдсол бошад, агар калонтар бошад, аз 3 сола вай бошад, 2 чаккаги мечакконед. ҳозир ман мечакконам, баъд мебинед. хулоси гапам ин ки акса медиҳад ва бинёш кушода мешавад. он чизе ки ҳамин биниш ғиб ҳамроҳи аксаш мебурад ва кӯдак озод нафас мекашад. вақте ки кӯдакотон ҳамихел худо ҳеҷ каса бемор накунаду, ҳамихел биниш ғиб шуд, афшонда наметавонад, метавонед истифода баред. нако ясмин. ой, саломат бошед. саломат бошед. саломат бошед. аксаду дӯст меясмин. аксаду дӯст ме. чока дӯст ясмин? а? ясмин чока дӯст? ман мағозаи Green Park бомдам. бачаҳова анҷом венам гуфтам. инҷа детский мир ҳай. ҳозир медароем висени курткаҳоя нархша бенам гуфтам. сони манаи хела горкаи домашний мегирифтаги ман нархаш 3000 будааст. хонава ясмин барои бозӣ карданаш. ҳозир инҷа висени курткаҳоя мебинем. инҷа для девочек будааст. барои писачаҳо куҷон набошад. мана меха висени курткаҳо 1800 рубл. инаш 2200 ваяш 2800. мана инҷа муҷонда скидка ҳаст. мана 50% скидка. мана ехала сурх рангаш, яки мужской 1200 рубл. инҷа уже новая коллекция. нархош 2-3000. мана 2000. шимои джинс 900 рубл. баъд мана яхе халатои банд мегирифтаги ман 1600 рубл будааст. качествоаш ҷудо нақс. мана мана барои писарчаҳо мана хела халат 1600 рубл. материалаш ҳам хе. примерно нархоша дида гирифтам. неки ҳозир намехарам, чунки всё равно ҳозир то пӯшта набинад маълум не. масалан манаи шим 92, камтар калонаш даркор. манаи дуюмаш 98. мана агар манаи хека сравнивать кунем 92 а 98 дида дароз. мана размероя вообще фамда намешад. барои ҳамин лучше худошон ки просто ман гуҷонда чизе дида гирам ки ба дерда нагардим қати бачаҳо. боваҳо биёд агар мана ин бозичаҳоя дида тамом адом мешад. с кинои Гарри Поттер шудааст.
шахсоне ки намедонистанд аз ҳама филми дӯстдоштаи ман ин филми Гарри Поттер. Он шахсоне ки надиданд, фаҳмашба нарафтагӣ фикр мекунанд ки ин филм филми детский ва чихи бачагона аст. Дар ҳақиқат якум серияш, дуюм серияш кам-кам бачагона. Лекин ҳамин хел филм пурмазмун, ҳамин хел душворфаҳм, ки шахсони бо диққат медидагӣ даже сахт вай намекунанд, фаҳмаш намеранд. Последний серияш асосан. Отдайте мне Гарри Поттера, и я оставлю Хогвартс в неприкосновенности. Он шахсоне ки надиданд, ман таҳти дил тавсия мекунам ки бинанд. Ҳарчанд филм фантастический бошадам, лекин ҳамин хел моментошай ки инсона ҳамин хел тарбияи вай медиҳад, ростқавл будан, дӯсти ҳақиқӣ будан, неку бада фаҳмидан, ҳамин хел чизош хеле бисёр, ҳамин хел моментош.